салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. бародарон, имрӯза наварда мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои ҳархира ҳастанд, мошинҳои арзон ва беҳтарин ҳастанд. чӣ хеле ки дар навор мебинед ҳамаи мошинҳои имрӯза ҳастанд. бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастад. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд метавонанд дар номрои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделиса кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайку поделиса карданатон. мо бошад видеонавор сар мекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародарон, ин камере ки мебинед, камераи фурӯшӣ ҳастай, беҳтарин, ягон айбу камбудӣ надорад. бародар 10 сум дар кошидагиай срочно фурӯхта мешавад. нарша 2500 сомон мега, бо арзонш мекуна. ина рақамаш рӯи экрана, марҳамат занг занед. якум мошини фурӯшӣ ҳастай бародарон, Mercedes Benz ҳастай ки соли бароиш 1996, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 футагиай. коробка пеҳдасташ механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. радной краска, салон тоза, хаддавои матоъ коробка ҳама соза, задагӣ пустагӣ умуман надорад. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, нарша 35 000 сомон мега, бо арзонш мекуна бародаро. вариантҳои алиширам ҳаста. марҳамат рақамаш рӯи экрана мебурояд, занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. дуюм мошин Mercedes Benz ҳастай, инашам ки соли бароиш 1988, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 2 гуфтагиай. коробка пеҳдасташ механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ дида намешавад. 4 та баллони нав, аккумуляторашро мега созе 11 моҳа ҳуҷҷат дорад мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 11500 сомон мега. бародаро, бо арзоншам мекунад. марҳамат рақамаш рӯи экрана мебурояд, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, мехоҳед мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номрои имо WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай бародаро, ВАЗ 2106 ҳастай ки соли бароиши 2000, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 ай. коробка пеҳдасташ механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состоянияш беҳтарин ай. хаддавои матоъ коробкашам хуб ай. то моҳи августа ҳуҷҷатош муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара, нарша 12000 сомон мега. бародаро, харидори аниқ боша, бо арзоншам мекуна. марҳамат рақамаш рӯи экрана мебурояд, занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, агар имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделиса кунед. раҳмат барои дастгирӣ. чорум мошини фурӯшӣ бародаро, ВАЗ 2106 ҳастай, инашам ки соли бароиш 1989, сӯзишворӣ танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.5 гуфтагиай. коробка пеҳдасташ механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки мошина мебинед бародаро, мошин беҳтарин ай. маладёжни кардагӣ, дарунашам тоза фасон, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 12000 сомон мега, бо арзонш мекуна. марҳамат бародаро, рақамаш рӯи экрана мебурояд, занг занед, мошина харидорӣ кунед. панҷум мошини фурӯшӣ бародаро, Hyundai Grandeur ҳастай ки соли бароиш 2016, сӯзишворӣ танҳо газ, кузов седан, объёмаш 2.7 футагиай. коробка пеҳдасташ автомат ай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин состоянияш беҳтарин ай. хаддавои матоъ коробка ҳама 100%, 4 та баллони пачка, электропакет, кондитсионер, салон кожа, потолоки мошин қоидави фигура кардагӣ,
сигнализатсия дора, сентр замокшам кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 115 000 сомон мега бародаро бо арзоншон мекунад. вариантҳои алиширам ҳаста ки ба ягон хона дар шаҳри Бохтар бародаро боша алиш мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. шашум мошини фурӯши бародаро Opel Vectra B, яъне ки дути аст. соли бароиш 1995, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 кутагиай. коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин гази бензин кор мекунад. хаддавои мотор ҳамаш соде нав мотор кардагиай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт. бародаро нарша гуфтагӣ нест, танҳо варианти алишӣ ки ягон мошин дар Москва боша алиш мекунад. ина ду та рақам дора бародаро, ҳар душ кор мекунад. рақамҳои вавилонда имо WhatsApp дора. марҳамат, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. ҳафтум мошини фурӯши бародаро Lada Priora аст ки бародаро бисёртар хоҳиш кардаги буданд. соли бароиш 2008, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 кутагиай. коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состоянияш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад, танҳо савдо назди мошин да. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 23 000 сомон мега бародаро бо арзоншон мекунад. вариантҳои алиширам ҳастанд. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. ҳаштум мошини фурӯшиам бародаро Lada Priora аст ки соли бароиш 2011, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.8 кутагиай. коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состоянияш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка, хаддавои ҳамаш 100%. фавран сум дар кора, ба ҳамин хотир мегам мефурӯшемш. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 35 800 сомон мега. бо харидори аниқ боша бародаро муомиларо мекунем. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтаро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. наҳум мошини фурӯши бародаро Hyundai Starex аст ки бародаро мақсад дар компютаро гуфтагӣ буданд. соли бароиш 2001, сӯзишвори дизел, кузов универсални, объёмаш 0.8 кутагиай. коробка передачаш автомате дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состоянияш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад, мега ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 25 000 сомон мега бо арзоншон мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд, занг занед, маълумотҳои дигарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделитсия кунед. раҳмат барои дастгириятон бародаро. даҳум мошини фурӯши бародаро Hyundai Starex аст. соли бароиш 2000, сӯзишвори танҳо газ, кузов минивен, объёмаш 3 гуфтагиай. коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состоянияш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 28 000 сомон мега бо арзон мешавад. вариантҳои алиширам ҳаста бародаро, ба ягон сечкаё ки Opelҳо мақсад ки алишам мекунад. рақамаш рӯи экранда мебурояд, марҳамат, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародаро, ин бо 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, дар номраи имо WhatsApp мо сурат ва маълумотро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк поделитсия карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо бародаро мо миннатдорем. дастгирии шумо пешравии мо аст. хайр, то видеои оянда. дар паноҳи Аллоҳ бошед.